Салом мардуми тоҷик, дар шаҳри Россия футбол омадем. Қатина Шеринар. Якен Шеринар байрақ Тоҷикистон омад. Футбол мерем ози. Футбол мерай? Футбол мерем. Ина иҷа байрақ Тоҷикистона гирифтем, я дар хиди пеши Кировский магазини Россия. Байрақ Тоҷикистон. Мо ҷое ки бирем байрақ қатимона фахри миллат, нишон, парчам ҳама вақт дар даст мена. Родное. Ина. Ина дар хиди Россия. Шеринар қатина байрақ Тоҷикистон. Ина Шеринар. Наметова безе баги кепката баги боло ки ана михе. Шеринар байрақ Тоҷикистон дар дасташ футбол мерай? Хай футбол бирай ина геми Тоҷикистон. Ина мошин. Саломат бош бача. Биза час монаш бизанаш. Бизанаш оз мерем футбол. За имрӯз охирон футбол медонӣ Екатеринбургда. Ура бро да болоям сикаш меиста ба. Биҷим ха. Шеринари тоҷик. Чӣ кор мекунам? Чӣ намекунам? Бикашаш. Буда, зур будан. Охи ура назани чих наместа. Ура бизам чизак шабза. Тоғриш ки. Я балош ки. Бубандиш бан қад бандиш. О. А? Чӣ хеле маъқул табонаш. Турбучка дорӣ то? Турбучка шия? Я тай дига дорам. О, дорам пачакша. Тамом. Меғал таку. Курай ки, на парабрак. Турбучка дорем, турбучка. Байрақа чиркинак не бача. Нопти мошина. Анхи мош чита набардоши. Куай ки бинам чӣ меша? Куай ки? Шеринари тоҷик зинда бош. Сада гилай бор ки. Хабе ма бишино. Байрақ Тоҷикистона задем. Мо ки дар Россияем, албатта бо як байрақи дига ай тараф иси Россия мезанем. А? Байрақи Россия мезанем. Куй тараф шабин. Шеринари тоҷик ҳай ки. Шербачои ватандӯст зинда бошен амакаса. Байрақ Тоҷикистон як на самом деле хушрӯя.